саломи бепоёни худро ба кулли мардуми ғариб, ба кулли мардуми мусалмон мерасонам ки аз шумо эҳтиромна хоҳиш мекунам дар ютуб канали мо Parviz Business обуна шавед, подписаться, лайка фаромӯш накунед. дӯстони азиз, барои реклама ман аз шумо ягон сум талаб намекунам, ягон сум намехоҳам. фақат як подписаться, лайк гине, як дастгирӣ кунед канала, тамом. Ман аз шумо ягон чиз намехоҳам. бо диққат навора тамошо кунед. ин навор фақат Nexia. бо диққат тамошо кунед навора аз нархнавои мошинҳо бохабар шуд. Nexia адресашон аз ноҳияи Фархор сар мешавад то Душанбе ҳам ман Nexia беҳтарин Nexia тамошо кунед. Nexia бо нархи арзон аст. аз 10,000 сар мешавад то 25,000 Nexia ҳастад. бо диққат то охирша тамошо кунед. лайк, подписация фаромӯш накунед. дастгири шумо пешравии канали маст. рафтаи навора сар накунед. дӯстони азиз.